рӯз бахар программисто. Биё мо қатъи шумо ҳозир дар GitHub тарзи регистратсияша мегзарем. Барои ин мо медурем github.com, баъд дар иҷа ай тарафи рост мебинем кнопкаи sign up, яъне регистратсия кардан. Sign inаш вход мешавад ва иш sign up, яъне регистратсия кардан мешавад. Мо да ҳамин медурем ва аймон мепурса чӣ? Почта мепурса, парол мепурса, юзернейм, яъне имя пользователя мепурса ва региони меистодагимон. Дар иҷа мо почтамонро заполнит мекунем. Фарқ надорад почта чӣ хеле ки боша, ҳамаш мешавад. Мисол ман месозам amirimax@mail.ru, почтаи расидки истифода мебарем. Парол мемонем дилхоҳ парол. Почтаи ман уже дорам мега. Тогда биё мо просто истифода мебарем ягон почтаи ма ки надошта боша. Мисол mail.com already associated with an account. Значит, ё ҳамашон доран уже яктаи аккаунт. Почтаи ма бе выход мемонам. Мо просто нишон метавонем чӣ хеле кардан дар кор. Парол мемонем дилхоҳ парол иҷада. Имя пользователя мемонем чӣ хеле ки дар кор боша. Баъд региона выбрат мекунем. Дальше мерем баъд. Дальше аймон мепурса, яъне подтверждат кардани почтара ва дигарша. Тамом, баъде ки подтвердид кардем кода ай почта, шумо просто вход мекунед. Уже страницаи входа мегзарен, яъне номтона менависен, имя пользователя ёки почтара. Ман ба имя пользователя доим вход мекунам ва ина вход межиқем. Хоб, так как ма двухфакторная аутентификация гирён кардагиам, айма подтверждение мепурса. Ай шумо бояд напурса ва сразу вход шава. Ҳозир ман через PSK ира мегзаронам. Ва баъде ки мо вход мекунем, GitHub мо инам хеле кушода мешава. Ай шумо бояд тоза боша, хулия, яъне дар тарафи рост мо иҷада мебинем иконкаи гирдик, ҳам меҷиқем да булош ва your profile, яъне профили худмон мегзарем. Дар профил шумо бояд иҷа ҳама холӣ боша, бояд ягон чиз надошта боша, ба сабабе ки шумо ёли ягон чиз кардагӣ нестен. Хоб, ана ки дальше чӣ кор мекунем бачаҳо? GitHub дора overview, яъне обши дар бораи шумо. Шумо метавонед инҷа дар омада edit профил кунед ва там сурат монед дар профилтон ёки дигар чизо. Ина мисол сурат мемонед, номтон алиш мекунед, биография менависен, ягон гап pronounce, сайттона менависен, дигар чизотона метавонед алиш кунед. Ҳамаша дар бораи аккаунтон ҳамаи маълумотро иҷада просто хонда шинед. Бениҳоят вай бисёр дора, яъне настройки бениҳоят зиёд дора. Баъд вкладкаи дигариш репозиторис мешавад, яъне папкаҳо ё ин ки репозиториҳо. Дар иҷа яъне ҳамаи проектҳои мо монда мешаванд. Ҳар як проекте ки мо дорем через ҳамин мешавад. Короче, дар ҳамин вкладка ҷо мегиранд. Чӣ сайте ки бошад, набошад, чӣ папка, чӣ проекте ки ҳаст, ҳамаш дар ҳамин ҷа. Зурии ҳамин чиз дар чи ай? Мисол яке ай проектҳое ки ман недавна кардагӣ будам, ҳамуда медурем. Ина Buzzbolt Electric Web, як вебсайти буд ки ман барои як клиента кардам, ай Дубай. Хоб, дар иҷа вақте ки мо медурем, в целом навиштагиай чӣ кор кардагиай дар бораи чӣ? Мисол ина майра через нейронкаи Lovable кардагиам, ҳамун Lovable сразу иҷада мебурояд. Баъд дар иҷа кадом забони истифода бурдагӣ ҳай? TypeScript, CSS, Other, ҳамаша хушрӯ иҷада нишон мета фоиз қати. Иҷа хай дар бораи проектон навиштагиай. Иш ай файли редми мешава, яъне. Хоб, в целом метавонед иҷада дар омада проектора бинен, шток чиму, кодои навиштагиро бинен, ҳамаша мисол иҷа дида мешава. Баъдан репозиториҳо дар иҷа ду намуд мешаванд, яъне private мешава ё ин ки шахсӣ ва public, яъне публичный. Ина мо якиҷо фаҳмидан метавонем. Вақте ки ҳамун репозитори дар шумо медуроен, дар иҷаш навиштагиай private ё ин ки просто қулф дора. Агар қулф дошта боша, маънои ӯро дорад ки ира фақат шумо дида метавонед, яъне дигар одам дуромада ира дида наметавонад ҳозир профили мо бидурояд, агар фақат шумо худтон мебинедш. Кадом репозиторие ки public бошад, ҳозир ман шумо дар бо нишон метавам. Кадом репозиторие ки public бошад, иҷада public навиштагиай. Мисол ранги и ё ин ки online store, ин ранги ҳамивори. Ман ина медурам и public уҷи. Даже агар мо ҳамиро ҳозир гирифта дар режими инкогнито кушоем, свободно, яъне как одами бегона даромада мо кодои худмонро дидан метавонем ки дар чӣ чанд қадар навиштагиай. Мисол TypeScript ҳаст, Python, яъне Django қати навиштагиай ирама.
ба Django React навиштагишам. خب HTML, JavaScript, CSS ҳамаш ҳаминҷа нишон додагӣ, Redmi файл дар бораи вай ва дар бораи GitHub хай бисёртар шумо метавонед бо дигар видеоҳои YouTube тамошо кунед. Дар ҳақиқат у қадар чизи қиин нест, лекин ба мо дар кор мешавад дар бисёри ҷойҳо. Так что ҳозираш дар ҳамин видео мо тамом мекунем. Бо видеоҳои дигар тамошо кардан гирем. Хайр.